гурӯҳҳои мусаллаҳи зидди ҳукумати башор асад дар сурия ба ҷумлаи дастаи ҳайат таҳрираш шом пас аз ишғоли ҳалаб то наздикиҳои шаҳри ҳамои сурия бо ҳамлаи ҷавобии нерӯҳои давлатӣ рӯбарӯ шуданд ишғоли ҳалаб дуввумин калонтарин шаҳри сурия онҳоро дар сархати расонаҳои ҷаҳонӣ қарор дод дар наворҳои шабакаҳои иҷтимоӣ бархе аз ҷангҷӯён бо забони тоҷикӣ суҳбат мекунанд онҳо кистанд ва чаро дар сурия меҷанганд ва чӣ мехоҳанд ҳамкорам мумин аҳмадӣ ин мавзӯъро пайгирӣ кардааст муъмин ин ҷангҷӯёни тоҷик узви кадом гурӯҳ ҳастанд ва чӣ гуна дар сурия пайдо шуданд ва шумораи онҳо маълум аст салом хиромон салом бинандагони азиз ин тоҷикистониён дар қатори мусаллаҳони ӯзбекистонӣ уйғур ва қафқози худро узви гурӯҳи ҳайат таҳрирашом медонанд ин гурӯҳро дар тоҷикистон ва амрико созмони террористӣ эълон карданд як мақоми огоҳ дар вазорати корҳои дохилии тоҷикистон ки дар самти мубориза бо терроризм кор мекунад рӯзи се декабр дар суҳбат бо радиои озодӣ гуфт тибқи иттилои онҳо то соли дуд-сч шаҳрванди тоҷикистон дар идлиб қарор дошт идлиб шаҳрист дар шимолу ҷануби сурия дар 5 километрии марзи туркия ки аз соли дуп онро созмони артиши миллии сурия бо пуштибонӣ аз туркия гурӯҳи аҳрор аз шом ва حیات تحریر از شم ایدارا می هم صحبت ما در وزارت داخلی گفت نامی رو که نامی تاجکستانیانی را می دونند که اکثرا از سال 2017 تا 2022 به ایدلیب رفتند. برخی آنها پس از شکست دویش از داخل سوریا به ایدلیب رفتند و برخی دیگر از طریق ترکیه وارد ایدلیب شدند. як ҷангҷӯи тоҷик дар наворе мегӯяд ки ӯ бо бародараш аз русия ба молдова ва аз он ҷо ба туркия рафта баъдан ба гуфтаи худаш ба сафи муҷоҳидон дар идлиб пайвастааст аксари ҷангҷӯёни тоҷик дар сафи ҳайат таҳрирашшом ақидаи шабеҳи ҷангҷӯёни доиш доранд танҳо ба фарқ аз доиш онҳо иддаои сохтани ба ном хилофати худхонда надоранд ва бо ҳукумати башор асад ки аз ҷониби эрон ва русия пуштибонӣ мешавад меҷанганд мантиқан агар онҳо мухолифи ҳукумати башорасад бошанд ва дар сурия ҷанги шаҳрвандӣ аст ин ҷо ҳузури ҷангҷӯёни тоҷик чӣ маъно дорад بله خیرامان البته جنگجویان تاجیکستانی زیر شیار بنام جهاد آنجا حضور دارند و از جنگ شهروندی حرف نمیزنند ولی کارشناسان از جمله فریدون هادی زاده بر این نظر است که جوانان تاجیک شبیه یک بازیچه شدند و خیلی آسان هر گروه و سازمان زود آنها را به طرف خود معیل و به جنگ جلب میکند این کارشناس نبودن یک ایدئولوژی قوی کمبیزواتی و فساد و بی‌عدالتی را سببی اصلی مایل شدن جوانان به گروه های تندرو میداند дар сурия воқеан соли 2011 ҳам ҷанги шаҳрвандӣ оғоз шуд ва қисми зиёди ин кишварро баъдан доиш ишғол кард пас аз шикасти доиш сурия ба чанд қисмат ҷудо шуд ҳоло бархе аз қисматҳои сурияро гурӯҳҳои курд ки бо кӯмаки амрико зидди доиш ҷангида буданд дар ихтиёр доранд қисмати дигареро ошӯбгароне ки аз ҷониби туркия пуштибонӣ мешаванд ҳоло минтақае ки ҷанг авҷ гирифтааст яъне идлибу ҳалаб амалан зери назорати ҳайат таҳрираш шом аст ин гурӯҳ зери шиёри мубориза бо шиаҳо бо ҳукумати башор асад ҷанг мекунад ва гуфта мешавад аз ҳимояти туркия бархурдор аст ташаккур мумин аҳмади буд бо аввалин маълумот дар бораи ҳузури ҷангиёни тоҷик дар миёни ҷиҳодиёни сурия салом агар хату хабар мехоҳед мо дорем навиди бомдод сархати хабаро ахбори тоикстон ва ҷаҳон гузоришо ва талло чӣ мегузарад ва чаро донистан фаҳмидан аст замима ё апи моро бигиред